сохтмони эстакада ва ё роҳи seқабата дар минтақаи қарияи боло ки қарор аст қисмати ғарбии пойтахтро аз тамбашавии беохири мошинҳо раҳо кунад, махсусан рӯзгори сокинони теъдоде аз маҳаллаҳои атрофи онро ба мушкил рӯбарӯ кардааст. бастани роҳ дар ин минтақаи шаҳри душанбе ва адами роҳи мошингардро сокинон бепарвоии сохтмончиёну муҳандисони ин тарҳ унвон мекунанд. ба қавли онҳо ин роҳбандӣ беманзури зиндагиву ҳаракати нақлиёт дар чанд маҳаллаи атрофи он сурат гирифтааст. фикри халқам кунанд байхари худошон ба мошин мегардан коргарои ҳукумат мо кӯдакҳоро пиёда ба ин лои чал чихе гузаронем зимистонда ча фикри моро намекунанд я тарафша соз куна я хушро раҳи одам лояй бинай ози кай мо лои чала ба дури вана барем бушӯем шаҳр бояд дар қишлоқ фарқ куна ё я скори мебиё я пожарни мебиё я на зимистона ҳама плита ё ки вай мемона ба куҷо мегзара ҳам скори ба куҷо мегзара. сокинони бархи маҳаллаҳои атрофи сохтмони роҳи эстакада бояд тақрибан 2-3 километр роҳро пиёда тай кунанд то ба нақлиёти ҷамъиятӣ ё таксӣ савор шаванд. онҳо мегӯянд ҳарчанд сохтмони ин роҳ дар шароити феълӣ зарур ва ба манфиаташон аст, аммо бояд ба ин шева бастани роҳ солҳои тӯлонӣ рӯи зиндагии мардум фишор наорад. нест ман ҳозир пеш ҳаминҷо буд инҷо қати 25 мегирад 52 қати ҳозир ҳуна поён меравем ҳамин пеши вазорати об ҳамунҷо мегирем ҳаминҷо қати рафтан мегирем халқ тоқат кардан дар кор чӣ илоҷ. сокиноне ки барои рӯзгор ягон молу маҳсулоти бештар мехаранд маҷбуранд бори худро аз тариқи ароба ба назди манзилашон кашонанд. бозор мозор кӯдакҳо дар қинда мактаб рафтанда ҳама тарафа қинда азоб кашидастем. шурӯъ аз роҳи сетабақаи маҳаллаи 82 ки тақрибан пас аз 3 соли идомаи сохтмон соли ҷорӣ ба истифода дода шуд то атрофи бемористони қарияи боло дукону мағозаҳои шафати ду тарафи роҳ аз коҳиши шадиди тиҷораташон шикоят доранд. бархи мағозаҳои бузурги ин минтақа аслан дари худро бастаанд. теъдоде ҳам ки молу маҳсулоти калонҳаҷм тиҷорат мекунанд мегӯянд аслан дар чанд рӯз як муштарӣ ба мағозаашон ворид мешавад ва он ҳам ба хотири тамошо. зеро роҳи мошингард ки нест муштариён наметавонанд аз мағозаашон молу маҳсулот харида бо пушт ба манзилашон баранд. савдои мо хубтар буд раҳра ки маҳкам карданд ва камтар савдо камтар шид. ҳастанд клиентои пасани ҳастанд ки меоянд ҳама вақта ҳастанд меоянд мо хирсанд мекунем раҳоро тезтар обод кунанд тезтар савдои моро шавад. мақомоти вазорати нақлиёт мегӯянд онҳо тасаввур намекунанд ки дар маҳаллаи сохтмони эстакадаи дуюми шаҳри душанбе роҳи мошингард набошад. иддаое ки сокинон онро бо далелҳо рад мекунанд. тарҳи роҳи мошингарди таркибие ки пойтахтро ба шаҳри турсунзода мепайвандад моҳи феврали соли ҷорӣ шурӯъ шуда қарор аст дар давоми 2 сол сохта ба истифода дода шавад. бунёди эстакадаи нав бахше аз нақшаи геймплан ё бозсохти куллии симои шаҳри душанбе аст ки давоми беш аз 10 соли ахир амалӣ мешавад.